Xatarimiz juda katta bizda. 18 август мақомоти O'zbekiston loyiҳаи qonun дар бораи гирдиҳамоиҳоро дар портали муҳокимаи санадҳои қонунгузорӣ SOVAS Regulation Go.uz нашр карданд. Зимни муҳокимаи лоиҳаи мазкур меҳмонони сомона изҳор доштанд, ки зарурати тибқи ин лоиҳа бо эътирозҳои оммавии имрӯза дар дигар кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил, аз ҷумла дар Беларус ба миён омадааст. дар навбати худ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурӣ дар сомонаи худ изҳороти зеринро нашр кард. пас аз он ки лоиҳаи қонун дар бораи гирдиҳамоӣ, ҷамъомад ва тазоҳурот, ки аз ҷониби вазорати корҳои дохилӣ таҳия шуда ба муҳокимаи омма пешниҳод карда шудааст, истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ андешаҳои мухталиферо ба миён оварданд, ки зарурати қабули қонуни мазкур пас аз эътирозҳои оммавӣ дар Беларус ба миён омадааст, гуфта шудааст дар паён. ҳадафи асосии санаде, ки дар вазорати корҳои дохилӣ пайдо шуд, тибқи ҳуқуқҳои конститутсионии шаҳрвандон барои амалисозии фаъолияти ҷамъиятии онҳо дар шакли гирдиҳамоӣ, маҷлисҳо ва намоишҳо, инчунин баланд бардоштани саводнокии ҳуқуқии онҳо дар ин самт номида шудааст. Bugungi talabni tenglashtirib bo'lmaydi. Zamon har soatda yangi choralar qabul qilishga majbur qilyapti. тибқи санади мазкур, чорабиниҳои оммавӣ метавонанд танҳо дар давоми рӯзҳои ҳафта аз соати 10 то 18 баргузор гарданд. Чорабиниҳо бояд ҳадди ақал 2 соат давом бикунанд. ҳамзамон масофа аз маҳалли ҷамъомади шаҳрвандон то наздиктарин биноҳои мақомот, додгоҳҳо, намояндагиҳои дипломатӣ бояд на камтар аз 300 метр дуртар бошад. тибқи лоиҳа, ариза барои гирдиҳамоӣ ё роҳпаймоиҳо бояд на дертар аз 15 рӯзи корӣ пеш аз санаи банахша гирифташуда пешниҳод карда шавад. Он аз ҷониби масъулин дар давоми 10 рӯзи корӣ баррасӣ карда мешавад. ба давлатҳои хориҷӣ, ташкилотҳои байналмилалӣ ва ғайри ҳукуматӣ, ғайритиҷоратӣ маблағгузорӣ намудани чорабиниҳои оммавӣ манъ карда шудааст. муҳокимаи санади мазкур то 2 сентябр идома хоҳад ёфт. Har bir rayonda rahbari, korxonani rahbari, ayniqsa viloyat sektor rahbarlari ogoh bo'lishi